масъулини оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон мегӯянд, ки се корманди гурӯҳи ширкатҳои Баракат вобаста ба Парда Алимардонов, бародари Муродалӣ Алимардонов, раиси пешини Агроинвестбонк аз кишвар фирор кардаанд. онҳо дар тасарруфи даҳҳо миллион сомонӣ муттаҳам мешаванд. ҳамин ширкати гурӯҳи Баракат қати як ҷамъияти алм қарор дорад. аз ҳисоби ки шахсони масъули ҳамин ширкат дар кофткор мебошанд, як 52 миллион сомонӣ маблағҳои зарар бебарқарор мондааст. нисбати ҳамин ҷамъият шахсони масъулаш кофткор қарор дорад. парвандаи ҷиноятӣ айни ҳол бинобар сабаби дар кофткор будани шахсои айбдоршаванда боздошт шудааст. фахриддин акрамзода аз масъулони оҷонсии мубориза бо коррупсия афзуд, бар асоси маълумоти онҳо ин се нафар дар Русия қарор доранд. коршиносон боздошт ва ба Тоҷикистон истирдод нашудани гумонбарони ин ҷинояти коррупсиониро шубҳаовар медонанд ва бар инанд, ки агар ҷониби Тоҷикистон хостори боздошти онҳо бошад, мақомоти Русия ба кӯмакашон мешитобад. бо вуҷдон ки ҷониби Тоҷикистон шояд муроҷиат мекунад, вале ҷониби дигар аз боздошти онҳо муқаррар намудани макону замону буду бошашон худдорӣ мекунанд, зеро ки онҳо шояд ё маблағ пардохт мекунанд, вориди муносибатҳои коррупсионӣ мешаванд ва аз ин хотир кафолати буданашона дар хориҷи кишвар таъмин мекунанд. аммо парвандаи ҷиноӣ дар баробари Парда Алимардонов, бародари Муродалӣ Алимардонов, раиси пешини Агроинвестбонк қатъ шудааст. Алимардонов Парда номбурда нисбати номбурда низ роҳили тасарруфи маблағи 105 миллион сомонӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда буд. парвандаи ҷиноятӣ мазкур низ дар раванди тафтиши пешакӣ аз ҷониби шахсони гунаҳкор маблағҳои зарар яъни 105 миллион сомон пурра барқарор гардида, номбурда низ 2 марти соли 2021 аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва аз ҳабс бо татбиқи қонуни аф аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ҳабс озод карда шудааст. Парда Алимардонов раиси корпоратсияи Баракат мебошад. ин ширкат солҳо боз дар шаҳри Ҳисор дар бахши кишоварзию чорводорӣ фаъолият мебарад. мақомоти оҷонсии зидди фасод дар Тоҷикистон дар авоили соли 2019 худи Муродалӣ Алимардон, раиси Агроинвестбонкро ҳам бозпурсӣ карда буданд. ӯ дар робита ба пули қарз ҳамчун шоҳид мавриди бозпурсӣ қарор гирифта буд. Муродалӣ Алимардонов дар гузашта раиси Бонки Миллӣ, муовини аввали нахуствазир ва яке аз шахсиятҳои бонуфуз дар ҳукумати Тоҷикистон буд. ӯ дар моҳи майи имсол аз раҳбарии Агроинвестбонк барканор шуд. Агроинвестбонк тақрибан 6 сол боз ба буҳрон рӯбарӯст ва наметавонад беш аз 700 миллион сомонӣ амонати мардумро баргардонад.